семинар машвара доид ба татбиқи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар доираи сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таҳкими низоми идоракунии шаффоф, баланд бардоштани сатҳи масъулияти хизматчиёни давлатӣ ва коҳиши омилҳои коррупсионӣ дуир гардида, дар он намояндагони сохторҳои гуногуни давлатӣ иштирок намуданд. Зимни семинар машвара таъкид карда шуд, ки татбиқи самараноки стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатии кишвар ба ҳисоб рафта, барои таҳкими волояти қонун, рушди низоми идоракунӣ босамар, таъмини шаффофият дар фаъолияти мақомоти давлатӣ ва баланд бардоштани сатҳи эътимоди ҷомеа ба ниҳодҳои давлатӣ аҳамияти хоса дорад. Ҳамзамон иштирокчиён масъалаҳои марбут ба пешгирии омилҳои коррупсионӣ дар сохторҳои давлатӣ, коҳиш додани хавфҳои коррупсионӣ дар раванди хизматрасониҳои давлатӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии кормандон ва ташаккули фарҳанги зидди коррупсионии ҷомеаро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар рафти баромадҳо таъкид гардид, ки мубориза бо коррупсия танҳо вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ набуда, балки масъулияти умумии тамоми ниҳодҳои давлатӣ, хизматчиёни давлатӣ ва ҳар як узви ҷомеа мебошад. Иштирокчиён инчунин ба масъалаҳои баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҳуқуқии кормандон таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, зарурати густариши корҳои фаҳмондадиҳӣ, баргузории машғулиятҳои омӯзишӣ ва тақвияти фаъолияти тарғиботиро дар ин самт муҳим арзёбӣ карданд. Ҳамчунин таъкид шуд, ки татбиқи пурра ва босамари муқаррароти стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия барои давраи то соли 2030 ба таҳкими фарҳанги шаффофият, рушди муносибатҳои солими хизматӣ, баланд бардоштани масъулияти шахсӣ ва касбии кормандон мусоидат менамояд. Дар анҷоми семинар машварат иштирокчиён омодагии худро ҷиҳати тақвияти минбаъдаи корҳои фаҳмондадиҳӣ изҳор намуданд.